салом алейкум дӯстони азиз, иншолло рӯзи ҳамаки бахайр бошад. Дидам ман ҳамроҳи модар қобилҷони раҳматӣ ки дар Москва кишта шид. Ҳамагӣ шумо медонед, ҳам суҳбат шидам ҳамроҳи холааш ва як хоҳиш кард аз мову шумо. ҳозир ман голосаша мемонам, шумо гӯш кунед. Холааш қати ҳам суҳбат шидем, холааш голос кард. Апай София, хештабор ман боид гуфтем ки Айша нам я пакет сурату документои Қобилҷон буд биёра гуфтем. Ай шаҳри нав шиштад да такси омадай зарнисор 110 дафр омадай пакети документ сурату ҳама дар мошин монда ҳама қамиковем намёвем шо соати чанд кадом мошин даштаги арас ман бача гароӣ мекунам як видеобрашение кунем ки ягон ҷо пайдо мешавад ҳама документои Қобилҷонай я пакет сурат албом ҳама киш овардай ами 110 зарнисор да дури мошин дашпура. Ҳозир боз ман шуморо хушрӯтар мефаҳмонам. Рӯзи 15 феврал хеши Қобилҷоншон бигем амакиш ай тарафи шаҳри нав дар такси шиде тарафи Душанбе омадай. Дар дасташ пакет, дар даруни пакет документу сурату хотираҳои Қобилҷони раҳматӣ будай. Пакета фаромӯш мекард дар даруни ҳамун такси. Вай такси мошинаш Toyota Voxи рангаш сиёҳ будай. Дар тарафи зарнисор ҳам бачаак кафр оварда инем бачаак. Яъне ки и бачаак ҳам хештабори Қобилҷон шонай. Вай мардаки солхӯрда будай, соҳиби такси. Мисол вай интернета надона, нафаҳма, хаке хонагиёшон хештаборшон мебинад, инем бачаак гум кардаги амаки бигем Қобилҷон мешавад. Бароям қа модар Қобилҷон қадимо ҳам суҳбат шудем, вай хотироти бачаш. Иншалло ки ма боварӣ дорам, умед аз худованд дорем ки пайдо мекунам пакета бо кӯмаки албатта ки Парвардигор ва баъдан шумо дӯстони азиз. хоҳиши як модари дилшикаста барои мову шуморо агар ӯ як акс бошад, барои модар як хотираи фарзандаш ки ҳеҷ айёди мову шумо намеравад. қаҳрамон бачаи мо Қобилҷон барои ҳамин номерои маро кофта хоҳиш карда аз мову шумо, аз шумо хоҳиш ҳамин видеои маро гирифта ба ҳама паделитсия кунед. Шояд ҳамун инсон, шояд ҳамун мард мебина ё ки ягон хештаборшон мебина. ҳамун пакет пайдо мешава, мо хотироти Қобилҷона ба модараш бармегардонем. Ай ҳамаи шумо сахти сахт хоҳиш, ҳазор раҳмат барои дастгириҳо. ва боз дар охири суҳбат мо ҳамроҳи модараш суҳбат кардем, ҳам ҳамроҳи холааш, ҳам ҳамроҳи модараш. рӯзи 8 март зот рӯзи Қобилҷон будааст. модаршон аллакай дар шаҳри Душанбе хонае ки аз тарафи раиси шаҳр туҳфа карданд, аллакай дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд. ва иншолло ки рӯзи 8 март мо ба табрикоти модари азиз ва чӣ қадар ин рӯзе ки барои рӯзи модарон аст, барои модари Қобилҷон рӯзи даҳшат аст. барои ҳамин дига ман намедонам чӣ бигӯм. фақат умед дорем иншалло ки шояд ин хотирот ва чизе ки дар дохили пакет гуфтан акс аст документои Қобилҷон пайдо мешавад. ам як читон бигӯм, баъзеҳо аудитория калон дорен, илтимос мима нагзарен. Мада на лайк, на комментария, на просмотр, на дигар дар кор нестай. ҳам нафаре ки пайдо мешава дар таги ҳам комментария бинависе ки маем ҳамодам ё ки мешносанаш. ма дар ягон таино дар кор нестай. баъзеҳо дами мима мегзарен, аҳамият наметен. якмиш ки аз барои Аллоҳ кунед, димиш ки чӣ қадар значит зарур буда ҳамин модар бечора да ки мара кофта чанд рӯза кофта қати ма ҳам суҳбат шид. барои мора ӯ як сурат бошад, сурат қад документош буда, як чӣ бошад барои ӯра як хотироти фарзандчай ки ҳол то ҳозир ҳоли видеори бача деги нестай. бароям қад хеб гуфти гапҳо бепарво нагзаре. ай ҳама шумо хоҳиш ҳамун рилси охирони мара гирифта сторис монен. яке ҳамун инсон хештаборш ҳамун кас мебина пайдо мешавад. اگه شرط نیست که هر یه شما دو ما روی کنم بگم و التماس هم رستورس کنید، شما در رکاما نکردید، شما ثواب از برای الله خیلی رحم دل باشین، یک مایده با ایمان با انصاف باشین، پدیلیت هم میکنید شاید پیدا شود، نخواد که پیدا نشود. انشالله برای قهر میکنم بعضی های کارای بعضی ها. خواهش همه شما خواهش همون ویدیو ریلز ها بگیرین، ستوریز کنین، روان کنین برای تمام شناساتونه.
روزی 15 فوریه گمشدگی. دکمنت صورت قابلجان. خواهش مادر قابلجان از ما و شما که همین چیز را پیدا کنن. کسایی که همین تاکسی شهری نو زرنیسار طرف زرنیسار میاین کو تایوتا واکسی ماشینش هم خیلی سیاه بوده. روزی 15 همازی من اما که قابلجان است را چم میمونم بشناسم پرسه میگه مرده که میونه سال این بچه که اما که قابلجان با فکر نکنه ای گمش دیگه برای بسیار میگه همین گمش ده یا اما که قابلجان پاکت دستی همی بوده. همین در دور ماشین فراموش میکنه که بسیار نفرای هستن که تاکسی کار میکنن میدونن یا بار پرسان شین بسیار سال میگن روزی 15 فوریه کشتگی.